аз ӯ раҳмат хай барои посольство ва ҷумҳурии Тоҷикистон гами гариборо дар инҷа мехӯранд. Мақсад ина овардан ифтор барои ифтор ҳама чӣ. Аз ӯ раҳмат хай бо ҳамин мақсад тезтар роҳӣ мумкина хубтар мешавад. Бачаҳои сафоратро раҳмат. Ин хел хабар гирифтед, ин хел дору дармон чиро овардед. Раҳмат. Аллоҳ раҳмати шумо бад.